салом сомимии арҷуманд, хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри навбатӣ барномаи иттилоотии хабар ин соат рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. сарвазири ҷумҳурияи Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо раиси ҳукумати Русия Михаил Мишустин суҳбати телефонӣ анҷом дод. Дар суҳбат роҳбарони ҳукуматҳо чораҳо оид ба мубориза бо коронавирусро баррасӣ карда, ҳарду тараф ҳавасмандии худро ҷиҳати тақвияти додугирифти иқтисодӣ ва роҳҳои муассири мубориза бо вируси корона ироа доштанд. сарони ҳукуматҳо чораҳои пешгирии паҳншавии минбаъдаи сирояти нави коронавирусро баррасӣ карданд. Қоҳир Расулзода ва Михаил Мишустин инчунин масъалаҳои ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодиро муҳим шумурда ба хулосае омаданд, ки ҳаҷми гардиши мол дар тиҷорати мутақобила бояд дар ин давра ҳифз гардад. гуфта мешавад, ки ҷонибҳо ҳамчунин масъалаи бозгашти шаҳрвандони Тоҷикистонро аз Русия баррасӣ карданд. дар авҷи пайдоиши ва паҳншавии коронавирус Русия ҳарими ҳавоии худро барои қабули ҳама гуна тайёраҳо, ҳатто парвозҳои чартерӣ баста буд, ки дар пай сарсаниҳои зиёди мусофиронро дошт. ҳоло тибқи дастури ҳукумати Федератсияи Русия парвозҳо ба шаҳрҳои Русия баста буда, аз навгирии хатсайрҳо аз 1 май бояд ҷорӣ гардад. хабарҳои рӯзро аз Тоҷикистон идома медиҳем. Як тайёраи ширкати ҳавопаймоии Somon Air субҳи 8 апрел аз Душанбе ба Мюнхени Олмон парвоз кард. хадамоти матбуоти фурудгоҳи байналмилалии Душанбе хабар дод, ки ҳавопаймои махсус бо шаҳрвандони хориҷӣ соати 7:20 вақти маҳаллӣ роҳии Аврупо гаштааст. қаблан сафорати Бритониёи Кабир ба хориҷон хабар дода буд, ки ширкати Somon Air ба Аврупо як парвози махсус анҷом медиҳад ва хориҷиёне, ки хоҳиши аз Тоҷикистон рафтанро доранд, метавонанд чиптаи тайёраро аз дафтари ширкати Somon Air дастрас бикунанд. масъулони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе инчунин хабар доданд, ки айни замон имкони ташкили парвозҳои чартерӣ аз Душанбе ба Истанбул ва Москав низ баррасӣ гардида истодааст. ширкати Somon Air бо дастури агентии ҳавонавардии Тоҷикистон парвозҳои байналмилалиро мисли дигар ширкатҳои ҳавопаймоӣ аз 20 март мутаваққиф кардааст. аз он вақт инҷониб ширкати ҳавопаймоии мазкур ба шаҳри Москави Русия якчанд парвозҳои чартериро анҷом додааст. қаблан вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурияи Тоҷикистон хабар дода буд, ки ширкатҳои Somon Air, Tojik Air, Turkish Airlines ва Fly Dubai парвозҳои чартерӣ барои расонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия, Туркия ва Аморати Муттаҳидаи Арабро анҷом доданд ва масъалаи ташкили парвозҳои иловагии чартерӣ барои расонидани шаҳрвандон дар баррасӣ аст. шумо хабарҳои рӯзро мустақиман шунида истодаед. иёлоти муттаҳидаи амрико бо мақсади андешидани чораҳои иловагии пешгирикунанда ва тақвият бахшидани тандурустии ҷумҳурии Туркманистон ба ин кишвари Осиёи марказӣ $920,000 медиҳад. хабари мазкурро сафорати амрико дар Ишқобод расонаӣ кардааст. пешбинӣ гардидааст, ки дар доираи маблағи ба дастоварда мақомоти Туркманистон ҳолати осмоишгоҳҳои беморхонаҳои сироятиро беҳ гардонида, утоқҳои махсуси нигоҳдории беморони эҳтимолии гирифтор ба коронавирусро омода мекунанд. дар ҷумҳурияи Туркманистон мақомот расман далелҳои мавҷуд будани ҳолатҳои гирифторӣ ба коронавирусро комилан рад мекунанд, аммо вуҷуд будани беморхонаҳои сайёри хаймагӣ дар шаҳри Туркманободи вилояти Лебапро таъид карданд. дербоз аст, ки дар Туркманистон дар пайи шадид гардидани чораҳои пешгирикунанда аз вируси корона баргузории ҳама гуна чорабиниҳои оммавӣ, фарҳангӣ ва варзишӣ қатъ гардидааст. аз Туркманистон ба Тоҷикистон назар мекунем. ширкатҳои алоқаи мобилии Тоҷикистон Тсел, Мегафон, Тоҷикистон, Зитимобил ба муштариёни худ дар бораи тағйирёбии тарифҳо ба ивази нархҳои мавҷуда хабар доданд. Ба гуфтаи муштариён, нархномаҳои нав гаронтаранд, баъзан аз онҳо тақрибан 70% гарон шуданд, дар ҳоле ки ба нархнома мегабайтҳои интернет низ
илова гардида аст. Мегафон Тоҷикистон аллакай ба тағйир додани тарофаҳо шурӯъ кардааст. Ин дар рӯзи пардохти абонентӣ амалӣ мегардад. Муштариёни TCL аз 10 апрел бо тарофаҳои нав шурӯъ мекунанд. Ширкати Вавилон Мобайл ҳанӯз муштариёни худро дар бораи тағйирёбии тарифҳо огоҳ накардааст, аммо ин масъала низ дар ширкат баррасӣ гардида истодааст. Масъалаи тағйирёбии тарифҳо баррасӣ шуда истодаанд, аммо ширкат ба хулосаи дақиқ наомадааст ва мо ҳама паҳлӯҳоро меомӯзем. Дар сурати тағйир додани тарофаҳо ҳатман муштариёнро огоҳ хоҳем сохт, гуфтанд масъулони ширкати Вавилон Мобайл. Ширкати TCL нархномаҳои Аҷоиб 2016, Аҷоиб минтақавӣ 2016, Салом 2016, Бале 2016ро қатъ мекунанд. Муштариёни ин нархномаҳоро ба тарофаи аввалин 2016 мегузаронанд ки дар ин ҷо тағйирот низ ба амал медарояд. Дар ин нархнома арзиши 1 дақиқа занги баромад дар дохили шабака 20 дирам, зангҳо ба шабакаҳои дигар дар дохили Ҷумҳурияи Тоҷикистон 30 дирам ва арзиши 1 мегабайт 30 дирамро ташкил медиҳад. Қаблан муштариёни нархномаҳои дар боло зикршуда барои 1 дақиқаи гуфтугӯӣ дар дохили шабака 10 дирам, ба шабакаҳои дигар 26 дирам, барои мегабайт интернет 25 дирам пардохт мекарданд. Инчунин дар TCL арзиши хидматрасониҳои иловагии интихоби ман аз 5.5 то 6 сомонӣ ва диёри ман аз 6.3 то 7 сомонӣ боло рафтааст. шумо таҳолоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҷир шунида истодаед. вазири умури хориҷаи ҷумҳурияи Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо сафирони фавқулода ва мухтори ҷумҳурияи Тоҷикистон дар кишварҳои хориҷ тариқи лайв видеоӣ мулоқот гузаронида аз сафирони Тоҷикистон дар он кишварҳое ки шаҳрвандони Тоҷикистон бино ба баста будани хатҳои парвозҳо дармондаанд ҳисобот шунидааст. Сироҷиддин Муҳриддин вазири корҳои хориҷӣ ба ҳамаи сафирон ва консулҳои генералии Тоҷикистон дар кишварҳои хориҷӣ супориш додааст ки ҷиҳати таъмини будубош, ба тахтарории ҳуҷҷатҳо ва расонидани ёриҳои ҳуқуқӣ ба шаҳрвандони Тоҷикистон дар мамлакатҳои дуруназдик тадбирҳои саривақтӣ ва ҳамаҷониб андешанд. ҳамчунон дар мулоқоти лайв видеои худ вазири умури хориҷаи Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо сафирони фавқулода ва мухтор ва консулҳои генералии Тоҷикистон дар мамлакати хориҷ вазъи пандемияи вируси короно баррасӣ гардида, дар самти расонидани маълумотҳои бештар бо забони тоҷикӣ ҷиҳати роҳҳои пешгирии ин эпидемия дар байни тоҷикони дар хориҷ буда супоришҳои мушаххас дода шудааст. мақомот дар Тоҷикистон ба омода кардани кӯмаки башардӯстона ба кишвари Итолиё пардохтанд. Дар назар аст ки маҷмӯи кӯмаки башардӯстона аз номи мардум ва ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон ба ин кишвари аврупоӣ ки аз ҳама бештар аз эпидемияи вируси короно зарар дидааст, дар фурсатҳои наздик интиқол дода шавад. маълум гашта ки як қисми маҷмӯи кӯмаки башардӯстонаи Тоҷикистонро ба кишвари Итолиё ниқобҳои тиббӣ дар ҳаҷми 1 миллион дона дар бар хоҳанд гирифт ки ҳоло ширкати саноати ҷавонӣ дар вилояти Суғд уҳдадорӣ гирифтааст ки дар кӯтоҳтарин фурсат ҳудуди 1 миллион дона ниқобҳои тиббиро аз матоъҳои пахтагини ватанӣ омода менамояд. гуфта мешавад ки корхонаи саноати ҷавонӣ ки дар он 750 нафар коргарони маҳаллӣ кор мекунанд, пурра ба омода кардани ниқобҳои тиббӣ барои интиқоли кӯмаки башардӯстона ба мардуми Итолиё кор бурда истодааст. سامعین عزیز، شما نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی خبر و مستقیما روی موج رادیوی مجیر شنیدید. برنامه های دیگری ما ادامه دارند. ما را همراهی کنید. با شما خوشبختی خواهانیم.